Зиқ мешавад. Иншоалло, анаму шербачаҳо ҳама дастгирӣ мекунанд. Ватан зиқ нашад. Сол дига мешава, бо дохил шида псих нашад, фақат тарсад. О, саломатита ба даст биёр, ҳамаш мешавад. Дроп наха хата бен бача ки касалӣ меши гуд тараятша зинда мемонди. Ушам хун сал падар накард. Раҳим Продакшн. Салом алейкум, мардуми тоҷик, мардуми нафароне, ки аз мулки ғарибӣ ба чунин шахсиятҳо ва ба чунин модарони азиз дастгирӣ мекунед, кӯмаки худро дариғ намедоред. Ва мо боз ба дидори як бародари азиз, як додарчаи меҳрубон, ки акай Муҳаммадҷон ном дорад, ба худи и ҷои шуморо чӣ мегӯянд, очаҷон? Данғараи Разиён, деҳаи Разиён, ноҳияи Данғара ҳузур дорем. Ба дидори нима акай Муҳаммадҷон. Чанд сола аст акай Муҳаммадҷон? Ин 18 сола. Бояд анами додарчаи азизи ма гурдаи хича иваз кунад. Ҳамин хел аста, додарҷон? Гурдаи хича бояд иваз кунад. Ин модари анами акай Муҳаммадҷон мебошад. Камтар оиди чӣ хел ба чунин касал дучор шудани акай Муҳаммадҷон ва аз модари ширинӣ пурсон мешавем. Салому алайкум, очаҷон. Камтар қисса мекардем, ки чӣ сабаб шуд, ки як ягора як бачаи нозанине, ки қадр қоматша би намегӯ, ки касалай, ба чунин дард гирифтор шид? Нафаҳмидем, ами саргардиши хуни биниш бисёр шид тобистонада, ба ҳами температура ка мо ахар нафаҳмид рӯйда чӣ гапа. Ба яке бехотир ами худам бояд ба аниса мерафтем, қатъим гирифтам, ки духтура пурсам, ки барои чӣ сабаб таст мекунам. Ва бурдам шад, доктор гуфт, ки чи тасб ҳама ҷош соз метавонам. Гуфтам, мумкин аст, доктор, як УЗИ кунем гурдошам кам кам миёну мега гуфт. Ва гуфт, хай, бира УЗИ кун. Ҳами яке УЗИ кардем, ки ҳамн духтур дида, ки дига даводавшон сар шид. Рост пеш главврач қоғаза гуфт, ки кӯдак ба тари касал дучора. Ба гӯ янга гуфт, сози гуфт, бача залба гуфт, ки агар накунӣ, гуфт, маил мешавад. Шумо барои чӣ касалӣ рафтагӣ будем пеш духтур? Ин ғелидум пон камтар лат хӯрда буд. Шумо балинса рафтем, мутаассифона касал ай бачаи шумо буромад, яъне ин амраи шумо рафтагӣ буд? Қатим рафт, температура мекард. Ним бехотир як камтари фаҳмидем, ва сразу направлем Душанбе додам, ки биги бибарш янга, ки ҳоли дер мекунӣ, агар дер шавад. Ба омадему хами яда гомол буд, фурӯхтем, гирифтем, бурдем Душанбе, Истиқлол, балниса Истиқлол бурдем. Уҷа хоб кард. Во аниқша нагуфтам, гуфтам, ки як шайгӯ чӣ намекунам. 60 рӯз дар балниса хоб кард, 2 моҳ. Дар балниса Истиқлол? 2 моҳ хоб кард. Омада, хеле чиноша бо хонада кам кам гирифтеста будем. Бо ҳамин рӯз ба рӯз бо бадтар шида, хубтар не. Бо тобистон мешид, бо хуни биниш бас намекард. Бо ча сарам дард киса, ай хоб сер намекунам, фақат сараш мондагӣ буд. Ба рӯз ба рӯз ранг рӯш безеб шид. Бо бурдем ши кара, гуфтам, ки қарабало барин шаҳр, шашум корпус яшноз буд. Гуҷа биёрдум, ахир мебарбуд пеши духтурода шон метем. Иҷа бурдум, ки ё гуфтан, ҳар гурдашай. Яъне иваз кардани гурдаш? Не, гуфтам, ки 50% ай ҳоли лечение кунем, чӣ мешавад. 2 сол муҳлат мон додам, 2 сол лечение кардем, доруи қима, ҳар қима, 2 сол ҳаме лечение кардем, бурдем, овардем ба иса, ки ҳечика ба беҳбудӣ нашид. Ягора хамидестай, фоизаш 21 шида ина. Ҳамин қадар натиҷаи дастгирӣ, мисол духтуро ва лечение кардаги шумо, ягон результат нишон надод? Ва хакам хаки мега, организми кӯдака зинда қабидестем, мега, гурда худаш отказ кардеста, мега, фақат организми кӯдака шумо ба дору тоза кардесем, гуфт. И гурда буд пешина чиша намегӯ, дасти худо дай, гуфт. Чанд сол мешавад? 4 сол шудастай. 4 сола фақат балниса ба балниса фур мегардед? Балниса ба балниса. На, дӯстони азиз, модари Муҳаммадҷон 4 сола, ки ба як ин рӯз бо мактаб меравад, мемонем, шояд зиқ мешавад, гиря мекунад, ки ман мактаб тамоман намеравад? Ака мерава, хай, ёша намефаҳм, мегем, яки мепара, я мехезам, я волейболиш қизиқ мекунам. Баъд бо бисёр раҳ нагарда гуфта намемонем, ша баъд сера мебудан, настроение ш нест, мо мехоҳем ки Баъд, ошоҷони азиз, бо беғаза як фарзанди дигатонам дидем, ӯам камтар маззаш нестай. Дар оила чанд фарзанд дорем? Бидшит панҷта. Панҷ фарзанд доре, на? Духтарчам ба шавҳар дига, аввал духтарчам, духтарҷам тарафи Русия дар кам кор ёрдамон мекунам. Дастгирӣ ҳамун хоҳарча мекунад, яъне? Кам кор мекунам. Дига аз наздикон, хеш таборон ягон кас дастгирӣ, кӯмак? Мекунам, акёш, агар имрӯзи ки сразу барнсада бегу дар кор шава, занг мезанӣ, хай мегӯем, ки вазъиятҳо як баро кунем, мекунам. Яъне дастгирӣ мекунам. Мекунам, хай, боам зиндагӣ дорам. Фаҳмидан дар кор, бале, очаҷони азиз ва дӯстони азиз, агар касоне ки ба акаи Муҳаммадҷон, додари азизи ма, ки имрӯз ба пага бояд соҳиби зан шава, 18 сола, уже ба балоғат расидагиай, агар имконият бошад, зарраи кӯмаки худро дареғ надорем барои ам шербачаи нозанин, ки ҳамин ҷароит худша ба як бахти сафед бигзарона. Ва иншоалло, бовари комил дорам, ки соҳиби кор, соҳиби вазифа шид, ба ҳаққи ҳар яке шумо дуогӯ мешава. Модари азиз дар сари ҳар як ҷойнамоз дуогӯ мешава. Ин картаи анами додари меҳрубони муай ба ному насаби кие карта, очаҷон? Ай падараш че ному насабаш? Иброимов Рамазон. Мумкин Рамазон Иброимов бубурад дар карта, дӯстони азиз, барое ки дар карта чапана мебурад, хел нависанда Иброимов Рамазон, Спитамен банк. Картаи анами ки анами пул ба номи анами акаи Муҳаммадҷон мия ва номерои картара ма ба ҳар як шумо мегӯм, бо дар зери видео ҳастай. Метавонед ки ба анами додари азиза як конкурс карданда, як кори дига карданда, зарраям боша, кӯмаки худро дареғ надорем. Ман бовари комил дорам, ки беҳтарин чиз барои ҳар яки мо шумо мешавад. Коди картаи додари азизи мо 62 33 51 01 10 66 07 62. Дӯстони азиз, и ба кадом номеро регистрация кардагиай? Мегафон. Мегафон ё Тисел гуфтана? Чанда номерои Индиго? 93 767 94 50. 93 767 94 50. Анами номеро қатъи регистрация кардагиай, дӯстони азиз, ва ҳанами номероро дар таги видео меонам. Касоне ки бовар намекунед, ина коғазҳои духтари анами акаи Муҳаммадҷон. Ҳар яке шумо метавонед, ки занг занед тариқи видеовызов а ё биен, хабар гиред, ай ҳоли анам додарчаи азиз пурсон шен. Дар як хона як касалӣ не, балки ду кас дигаи ному бародари дигарашам съёмка кардем дар саршавии навори дини. Дӯстони азиз, фақат нигоҳ кунед, ки ҳеҷ боварӣ намеяд, ки дар танаи ҳамин додари азизи мо ягон дард ҳаст. Ҳамин гапам духтуро гуфтаму дар ҳайрат мемонем, ки ай чӣ сабаб шидаги, яъне гудард намедонем. Нав 8 сол, 10 сол мешашиданша, мега, ягон дардати нест, мега, бехотир шидаги, ҳеҷ ка намега. Духтуро мебинем, мегам. Касали астмам дошт. Дар Россия буд, иҷо омадем, бо ҳавош алиши соз шид, яке буни касал дучор шуда ҳамида. Аввал касали астма дошти? Дарс намераи, зиқ намешай, ҳамсифо хабаргирид миян? Миян. Мехоҳе, ки анам шербачаҳо дастгирӣ кунана, там ба по бихези, дар бари ана падару модару дуроз шай. Намирӯз боридани рафтесиям, ҳамсинфо гуфтам, зиқ мешавад. Иншолло, анаму шербачаҳо ҳама дастгирӣ мекунанд. Ман худам бо миём, навор мекунам, дастгирӣ мекунам, аз даст меомадагиро мекунем. Дӯстони азиз, иншолло, ҳеҷ вақт сари падару модар тасам намекунем. Сол дига мешава, бо дохил шида псих нашад, фақат О, саломатита ба даст биёр, ҳамаш мешава. Ин ҳамаи кӯшиши модар. Ҳозир агар дар кор шава, ин модар гурдаи хича, ҷони хича барои ту метаҳад, ман боварӣ комил дорам. Доғум охир нашид, хун падар накардист. Нашида? Хунумо сафа дард накард. Духтуро гуфтан, хай, хата бача ки касалӣ нешид, гуд тараятша зинда мемонди, ушам хун сафа дард накард. Дидем, дӯстони азиз, аз барои Аллоҳ, аз барои ки нами шербачаи нозанин чӣ қа қомата, чӣ қа рираби, ҳусни зебогии раби. Биен, ҳама каса сарҷам шем. Як каса аз дами мард аввал Худованд худаш шифо метавад, баъд дуюм як чиз сабабгор мешавад. Ҳама каса дастгирӣ кунем. Ва дар анҷоми суҳбат, ака Муҳаммадҷон, ягон гап мегӯ, ягон миннатдорӣ мекунӣ ба мардуми ғариб? Хая, ки раҳмат ба ҳамин одамое ки дастгирӣ мекунанд. Гап нест. Очаҷон, як дуои некшон метаҳен ба анам нафароне, ки моро дастгирӣ мекунанд, тамошо доранд. Худо ҳамаша хурсанд кунам. Омин. Ах, ғам набинам. Омин. Дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбон. Анам картай додари азиз ма, аз барои Аллоҳ кӯмак кунем, аз барои Аллоҳ. Худо нигаҳбон, дӯстони азиз.